салом алайкум, рӯзи ҳамагитон бахайр. Якчанд ҷойҳои корӣ, махсусан шофёрӣ, ки дар шаҳри Дубай, давлати Имороти Муттаҳидаи Арабда пайдо кардагиам, мехоҳам ки барои касое ки ниёз доранд пешниҳод кунем. ин ҷойҳои корӣ барои ҳам марда, ҳам зана, ҳам барои англисиву арабидона, ҳам барои касое ки забона намедонанд. хуб, мерем якум ин ҷойи коре ки мо мехоҳем ки пешниҳод кунем. ҷойи коре ки ҳаста, ин барои касоне аст ки метавонанд мошинои вазвина ронда битавонанд, тракторои вазвин ё ин ки камёнои вазвин. касоне ки ҳамин намуд категорияи правара доранд, метавонанд ки дар ин ширкат ба кор бидроянд. ино нархҳора, маошҳора шартномавӣ кардагиянд, аммо бояд гуфт ки на камтар аз 3000 дирҳам. аз ин маош карда шумо да камтар маош наметиҳанд, яъне ҳудудан $1000 метавонед ки дар як моҳ бигиред. барои маълумоти бештар ва ҷузъиёти кор метавонед ки ба ин рақамҳо занг бизанед ва метавонед ки ба ин имейле ки ҳастай анкетаи худтонро равон кунеду то бибинед чӣ ҷавобтон метавад, қабул мекунанд ё намекунанд. ҷойи кори дуюме ки дар шаҳри Дубай пешниҳод мекунам, ин ҳам дар як ресторан астае ки дар мошинои таомрасон шофир лозим аст, 2 шофир дар кор аст. аммо инҳо бояд шаҳри Дубай хуб бидонанд, то ки таомҳоро дар сари вақт ба мизоҷҳо бурда бирасонанд. агар чунин кандидат ки ҳастед, метавонед ки ба ин рақамҳо тамос бироед ва оиди ин кор аз онҳо пурсон шавед. ҷойи кори сеюме ки мехоҳам бигӯям, ин ҳам махсуси занҳо ҳаст. шофёри зан лозим аст, ҳатман барои корҳое ки танҳо марбути занҳо ҳаст, барои ҳамин шофёри зан мекобанд. бояд гуфт ҳеҷ гамони бад набояд бикунем, чун Дубай давлати озод аст ва ҳамагӣ метавонад ба ҳар тариқи дилхоҳи худ кору фаъолияти худро анҷом бидиҳад. духтар мехоҳад румолу сатр қатъи мегардад, шофёрӣ мекунад, мехоҳад берумол шофёрӣ карда мегардад, касе коре ба ӯ надорад. дар бораи ҷузъиёти ин кор метавонед ки ба ин рақамҳо тамос бироед ва чӣ намуда ин корро бифаҳмеду чӣ қадар маош метарам бипурсед. ҷойи кори чоҳуруме ки мехоҳам бигӯям, ин барои касое ҳастае ки моторсикл ҳай карда битонанд. касоне ки соҳибои кор ҳастанд, барои шахс визаи 1 сола ё 2 соларо таъмин мекунанд, вале бояд шаҳодати ронандагии ин шахс дар Дубай эътимод карда шуда бошад, яъне ки шаҳодатномаи ронандагии Дубая ба даст биёрад. барои шаҳодатномаи ронандагии Дубай ба даст овардан бисёр ҳам осон аст. танҳо праваи худта аз инҷа гирифта мебарӣ, дар оҷа табдилаш метиҳӣ ва чанд маблағи муайяне месупорӣ ки шаҳодатномаи ронандагии уҷаро ба даст биёрӣ. агар чунин кандидат бошед, метавонед ки ба ин электропочта анкетаи худтонро равон кунед, онҳо ҳатман ба шумо ҷавоб метаҳанд. инҳо ҷойҳои корие буд ки худи соҳибкоро таъин кардагиянд. як-ду ҷойи кори дигае ки аз агентство гирифтагӣ ҳастем, ин ҳам дар ширкати хӯрокаворӣ ниёз ба шофир доранд, шофире ки мошин ҳай карда битонад, пули визашам метаҳанд, пули раҳпулишам метаҳанд, инчунин пули страховкашам метаҳанд ва маоша аз 3500 дирҳам боло метиҳанд дар моҳ, ҳудудан ҳами $1000 мешавад. агар мехоҳем бо ин шахс тамос бироед, ин рақамҳои тамос аст ва ин ҳам электропочтаи он кас аст. вале бояд огаҳ кунем ки ин шахсҳо ҳам метавонанд фиребгарам бошанд, аз шумо пул бигиранд, вале ҷойи корро таъмин карда натавонанд. инчунин ҷойи коре ки бо ҳаст барои шофёрӣ дар шаҳри Дубай, ин ҳам аз тариқи агентство аст. маоша аз 3000 дирҳам то 4000 дирҳам таъин карда шудааст дар моҳ ва касое ки мехоҳанд ки ба ин агентство тамос бироянд, ин ҳами рақамҳо қатъӣ метавонанд ки занг зананд ва ё ин электропочтата анкеташонро равон кунанд. бояд ҳам гуфт ки дар ҳамаи агентство намешавад бовар карда, вале хуб маошҳоро метавонем ки аз тариқи ҳаминҳо муайян кунем ва корҳоеро ки худи соҳибкоро мондагиа аз онҳо пурсон шавем ки маоша то ҳудуди ҳамин аз $600 ва $700 боло дар моҳ талаб кунем. орзуи муваффақият ва комёбӣ барои ҳар як каси шуморо дорам. зиндаву саломат бошед. салом алейкум.